Бо дуруд, бинандагони азиз. Имрӯз 22 сентябр. Сархати рӯйдодҳоро тамошо доред аз дафтари марказии Радиои Озодӣ, дар тақдими ман Шаҳлои Гулхоҷа. Раҳоии гурӯҳи нахустини маҳбусони афвшуда аз зиндонҳои вилояти Хатлон. Дар ҳоле ки Толибон барои соҳиб шудан ба курсии Афғонистон дар Созмони Милали Муттаҳид мубориза мебаранд, вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон аз бедодгарии ин гурӯҳ дар Панҷшер гуфт. Нақшаи кӯчонидани маркази ягонаи муҳоҷирон ба Сахарова ва шурӯи бекор кардани қарорҳои манъи вуруд нисбати муҳоҷирони тоҷик аз мавзӯъҳои имрӯзи мост. Тибқи ахбори расида, дирӯз гурӯҳи аввалини зиндониёни афвшуда аз маҳбаси Ёвон ба озодӣ баромаданд. Манбаъҳои Радиои Озодӣ аз мақомоти интизомӣ ва ҳукумати ноҳияи Ёвон бо тасдиқи ин иттилоъ гуфтанд, ки шумораи озодшудаҳо аз ин зиндон 605 нафар мебошанд. Ба қавли шоҳидон, рӯзи гузашта аз маҳбаси шаҳри Бохтар низ теъдоде аз зиндониён раҳо гардиданд. Дар Хатлон чор муассисаи ислоҳӣ фаъолият мекунад ва гуфта мешавад, аз ҳамаи ин зиндонҳо як миқдор маҳбусон тибқи қонуни афв озод мегарданд. Бо қабули қонуни афв дар рӯзи 6 сентябри имсол роҳ ба озодии беш аз 10 000 нафар аз зиндону боздоштгоҳҳои Тоҷикистон ҳамвор шудааст. Бар илова, муҳлати ҷазои қариб 6000 каси дигарро ҳам кам хоҳанд кард. Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд, Толибон дархост намуданд, ки намояндаи онҳо дар Маҷмаи кулли Созмони Милали Муттаҳид суханронӣ намояд. Ба қавли сухангӯи дабири кулли Созмони Милал, тақозои ширкат дар ҷаласаи сатҳи олӣ рӯзи 20 сентябр, як рӯз пеш аз шурӯи Маҷмаи кул, аз номи иҷрокунандаи вазифаи вазири корҳои хориҷӣ дар ҳукумати Толибон Амирхон Муттақӣ матраҳ шуда буд. Бар илова, Толибон талаб карданд, ки Муҳаммад Суҳайл Шоҳин курсии намояндаи доимии Афғонистон дар Созмони Милалро ишғол намояд. Толибон бар ин назаранд, ки ҳукумати президенти Афғонистон Ашраф Ғанӣ фурӯ рехт ва Ғулом Исоқзай, ки ҳоло курсии Афғонистон дар Созмони Милалро дар ихтиёр дорад, наметавонад аз ин кишвар намояндагӣ кунад. Дар ҳамин ҳол, дирӯз вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон дар Ню-Йорк дар ҳошияи иҷлосияи Маҷмаи Созмони Милал оид ба таъмини амнияти мардуми Афғонистон сухан кардааст. Сироҷиддин Муҳриддин ба аҳволи вазнини мардум дар вилояти Панҷшер, ки дар он ҷо Толибон на танҳо ба ҳуқуқвайронкунӣ ва нақзи ҳуқуқи инсон, балки ба зулму шиканҷаи мардум машғуланд, таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намудааст. Мақомдори тоҷик аз кишварҳои таъсиргузор ва созмонҳои байналмилалӣ даъват кардааст, ки ҳарчи зудтар садди роҳи ин зулму шиканҷа ва беқонуниву беназмӣ шуда, дар кушодани роҳҳо барои расонидани ёрии башардӯстона ба мардуми Панҷшер ва дигар манотиқи Афғонистон мусоидат намоянд. Шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. Ниҳодҳои марбутаи Созмони Милали Муттаҳид талаб карданд, ки ба онҳо фавран имкони мулоқот бо паноҳҷӯёни бандмонда дар марзи миёни Беларус, Полша ва Литва дода шавад. Созмони ҷаҳонии муҳоҷират ва Агентии паноҳандагони Созмони Милал ин изҳоротро баъд аз он пахш намуданд, ки дар марзи миёни Беларус ва Полша чор нафар ба ҳалокат расид. Украинаву Беларус бо Полша, кишвари узви Иттиҳоди Аврупо, марзи муштарак доранд ва дар давоми 2 ё 3 соли ахир даҳо шаҳрванди Тоҷикистон низ ин қаламравро бо ҳадафи роҳ ёфтан ба Аврупо ва гирифтани паноҳандагӣ истифода карданд. Мавзӯъро Мирзонабӣ Холиқзод идома медиҳад. Марзбонони Полша ва ё лаҳистон ҷасади чаҳор нафар, аз ҷумла як занро, ки мехостанд аз Беларус ба Полша убур кунанд, пайдо карданд. Ҳоло мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кӯшиш доранд ҳуввияти ҳалокшудаҳоро маълум намоянд. Сарвазири Полша Матеуш Моравецкий мегӯяд, шаҳодат зиёд аст, ки Беларус бо пуштибонии Русия мавҷи муҳоҷирони ғайриқонуниро тавассути марзи Беларус ба Иттиҳоди Аврупо роҳнамоӣ мекунад. Ба қавли мақомдорони баландпоии Полша, Беларус ҳазорҳо муҳоҷири ғайриқонуниро ҳамчун қасос ба таҳримҳои Иттиҳоди Аврупо ба убури марзи Литва ва Полша ҳидоят мекунад. Ҳадди ақал ду ё се нафаре, ки сарҳади Полшаро гузаштанд, аз сармо ё хастагӣ фавтиданд. Мо ҳама кори аз дастамон меомадаро анҷом медиҳем, то ба одамоне, ки сарҳадро убур кардаву дар ҷангалҳову ботлоқҳо ва минтақаҳои душворгузари назди сарҳадӣ овора шуданд, кӯмак намуда, онҳоро наҷот диҳем. Худи ҳамин рӯз марзбонони Полша 8 муҳоҷири ғайриқонуниро, ки дар ботлоқ ғӯтида буданд, наҷот доданд. Ба қавли сарвазир Матеуш Моравецкий, умуман дар моҳи сентябр аллакай 4000 нафар кӯшиши ба таври ғайриқонунӣ ворид шудан ба қаламрави Полшаро карданд. Дар давоми 2 моҳи ахир қариб 7000 ҳолате буд, ки муҳоҷирони ғайриқонунӣ мехостанд аз марз убур кунанд. Мо як зани ҳомиларо бо 13 фарзанд боздошт кардем, ки ҳеҷ яке аз онҳо кӯдакони ӯ набуданд. Чунин ба назар мерасад, ки онҳоро аз хонаводаҳояшон ҷудо карда маҷбур намуданд, ки сарҳади Лаҳистонро гузаранд. Нисфи кӯдакон бо ковид-19 дар беморхона бистарӣ шуданд. Дар ҳамин ҳол Полша аллакай дар марз бо Беларус симхор кашида қасд дорад амнияти минтақаи марзии худро тақвият дода, дар ояндаи наздик ба он ҷо боз 500 сарбоз ва мошинҳои назоратӣ фиристад. Барномаро идома медиҳам. Интизор меравад, моҳи ноябри ҳамин сол маркази ягонаи муҳоҷиратии воқеъ дар Путилковаи вилояти Москав ба Сахарова кӯчонида шавад. Ин тасмими мақомотро Роман Каратаев, раиси амнияти вилояти Москав, дирӯз эълон кард. Кӯчонидани марказ ба ҷои нав дар пайи шикояти зиёди сокинони атрофи ин минтақа аз ҷанҷолу роҳбандӣ ва навбатпоиҳои тӯлонии муҳоҷирон барои дуруст кардани ҳуҷҷатҳояшон сурат мегирад. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, бе ин ҳам дар Сахарова навбатпоии муҳоҷирон тӯлонӣ буд ва баста шудани Путилкова ин мушкилро доғтар мекунад. Ба гуфтаи мақомоти рус, маркази Сахарова калонтарин ба ҳисоб рафта, дар як рӯз имкони қабули то 7500 нафарро дорад. Бинобар ин, ба бовари онҳо, кӯчонидани маркази ягонаи муҳоҷирати Путилкова ба он ҷо сарборӣ намешавад. Бинандагони азиз, вобаста ба суолҳои зиёди шумо марбут ба авфи муҳоҷироне, ки ҳаққи вуруд ба Русияро надоранд, бояд бигӯям, ки ба қавли Вадим Кожинов, раҳбари Федератсияи муҳоҷирон, ин раванд шурӯъ шудааст. Ба гуфтаи ӯ, аллакай бархе аз муҳоҷирони тоҷик, ки то 2 қонуншиканиҳои маъмурӣ доранд, авф шуданд. Ба ин муҳоҷирон тавсия дода мешавад, ки дар сомонаи Вазорати корҳои дохилии Русия ба таври онлайнӣ исми худро тафтиш кунанд. Роҳи дуввум ин аст, ки боз ҳам тариқи ҳамин сомона онлайнӣ мактуб ирсол карда метавонед бипурсед, ки исми шумо дар рӯйхати афроди мамнулвуруд ҷой дорад ё не. Кожинов меафзояд, ки шояд дертар расман эълон хоҳад шуд, ки маҳз кадом гурӯҳи муҳоҷирон ба ин авф шомил шуданд. Қаблан манбаи Радиои Озодӣ гуфта буд, ки нисбати 120 000 шаҳрванди Тоҷикистон қарори манъи вуруд бекор карда мешавад. Мақомоти Русия аксари муҳоҷиронро ба муҳлати аз 3 то 5 сол аз ҳаққи вуруд маҳрум мекунанд. Баъзе аз онҳо мегӯянд, насупурдани пули телефон, риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва дигар қонуншиканиҳои хурд сабаб шудааст, ки дастгир ва сипас ихроҷ шаванд. Ба гуфтаи Вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон, то ин дам тақрибан 300 000 шаҳрванди Тоҷикистон бо сабабҳои гуногун аз ҳаққи вуруд ба Русия маҳрум мебошанд. Дар вилояти Суғд нархи орд баланд рафтааст. Ба навиштаи хабаргузории Спутник, ҳоло қимати як халта орди нави якум дар бозорҳои шимоли кишвар ба 265 сомонӣ баробар шудааст, ки 20 сомонӣ бештар мебошад. Масъулони бозори Панҷшанбе гуфтаанд, нархи орд дар худи корхонаҳои тавлидотӣ афзоиш ёфтааст ва баъзе аз дигар фурӯшандаҳо гарон шудани қимати сӯзишворӣ ва коҳиши воридоти орду гандумро сабабгор медонанд. Қаблан Вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон гуфта буд, ки аз аввали соли ҷорӣ дар қиёс ба соли пеш воридоти орд ба кишвар беш аз 25 000 тонна ва аз гандум бошад 2,2% кам гардидааст. Дар Тоҷикистон то 40% афроди аз 18 сола боло бар зидди COVID-19 моякубӣ шуданд. Тибқи иттилои Вазорати тандурустии Тоҷикистон, то 20 сентябри имсол беш аз 2 307 000 нафарро эм карданд. Аз ин миён тақрибан нисфашон вояи дуввуми ваксинаро гирифтанд. Барои моякубии сокинони Тоҷикистон дар муқобили коронавирус аз ваксинаҳои Коронавак, AstraZeneca, Moderna, Pfizer ва Sputnik V истифода мешавад. Дар поёни барнома, дӯстони азиз, бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. Бонки Миллӣ имрӯз, 22 сентябр, 1 долларро 11 сомониву 31 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 28 дирам таъйин намудааст. Имрӯз қурби 1000 рубли русӣ 154 сомониву 30 дирам арзиш дорад. Бинандагони азиз, ин чанд хабаре буд, ки то ин соат ба дасти мо расид. Ташаккур, ки то поёни барнома моро ҳамроҳӣ кардед. Фардо шуморо дар нашри нави Сархати рӯйдодҳо мунтазир хоҳам буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.